Аз дӯстои ман, ки дар Афғонистонанд. Садаф Балхӣ, духтари афғонтабори муқими Душанбе, 3 соли ахир дар мактаби Сомониён таҳсил кардааст. Қабл аз он ки Толибон ҳукуматро дар Афғонистон бигиранд, ӯ бо хонаводааш ба Тоҷикистон кӯч бастанд. Ӯ худро аз хушшонстарин духтарони ҳамсолаш медонад, ки дар Тоҷикистон ҳам бошад, мактабро хатм кард. Ман мехоҳам як сиёсатмадор шавам дар Афғонистон, то битонам ба духтарای Афғонистон, ки натонистанд идомаи таҳсил кунанд, кӯмак кунам. Дар сафорати Афғонистон дар Душанбе маҳфили хатми донишомӯзони синфи 12-и мактаби таҳсилоти умумии Сомониён баргузор шуд. Соли ҷорӣ 41 нафар афғонтаборон мактаби Сомониёнро хатм карданд. Ҷигархун мешем, вақте ки мебинем духтарҳо дар Афғонистон ҳаққи дарс хондан надоранд ва орзуеро дорем, орзуи як рӯзро дорем, ки тамоми духтарҳо ва писарҳо ба мактаб бираванд ва аз мактаб ин рӯзро таҷриба кунанд. Муҳаммад Зоҳир Ағбар, сафири ҳукумати пешини Афғонистон дар Тоҷикистон, бо овардани мисоли нақши занон дар Тоҷикистону Туркия таъкид кард, ки Толибон дар Афғонистон ҳуқуқҳои зиёди ҳам занон ва ҳам мардонро ба таври дағалона поймол мекунанд. Вале фароғати имрӯзи шумо бо пушти кори устодонатон, бо талоши хиратмандонаи мудири мудаббиратон, ки дар сангари мубориза истодааст ба хотири дифоъ аз ҳуқуқи мардуми Афғонистон, ба хотири дифоъ аз ҳуқуқи занон, бо дар назар дошти шароити ногуворе, ки имрӯз сардучори мо ҳаст, вале истода ҳастем, ки аз мардуми Афғонистон дифоъ бикунем. Ӯ дифоъро муштаракан ҳамаи мо шумо анҷом медиҳем. Имрӯз шумо ба мардуми Афғонистон нишон медиҳем, ки мо зинда ҳастем, намурдем. Мактаби Сомониёни Душанбе хос барои таҳсили афғонтаборони муқими Тоҷикистон дар соли 2005 таъсис шудааст. Дар оғоз шумораи муҳассилини он кам буд. Ҳоло ҳудуди 500 нафар дар ин мактаб таҳсил мекунанд. Шурӯъ аз соли 2005 то имрӯз ҳар сол аз 30 то 60 нафар хатмкунанда дорад, вале на ҳамаи афғонтаборон дар Тоҷикистон шароити таҳсил дар мактабҳоро доранд.